салом. ахбори муҳимтарини рӯзро аз студияи радиои озодӣ аз шаҳри Прага ман Шаҳлои Гулхоҷа тақдим мекунам. имрӯз дар барнома Бонки миллии Тоҷикистон мудирияти муваққатии Тоҷиксодирот Бонк яке аз бонкҳои бузурги кишварро хотима дод ва раиси пештараш Тоҷиддин Пирзодаро ба ҷояш баргардонд. Хидматгузории хуб вазифаи асосии маъмурияти нав будааст. Латукуби афроди ношинос дар Русия риштаи умри саёди 25 соларо бурид. Волидони муҳоҷири тоҷик маҷоли суҳбат карданро надоранд. ва Роналдо барои бори чорум барандаи тӯби тиллоӣ шуд. Ба қатори довталабон Месси аргентинӣ ва Гризмани фаронсавӣ низ шомил буданд. Тоҷиддин Пирзода баъд аз 7 моҳи барканорӣ дубора мудирияти Тоҷиксодирот Бонк, як бонки бузурги кишварро ба даст гирифт. Моҳи майи имсол пас аз баъд шудани вазъи молии Бонки миллии Тоҷикистон Тоҷиддин Пирзодаро барканор кард ва мудирияти Тоҷиксодирот Бонкро ба дасти раҳбарияти муваққат дод. Абдулло Ашуров тафсилот медиҳад. Тоҷиддин Пирзода раҳбари Тоҷиксодирот Бонк дубора ба раёсати ин бонк бозгашт. Бозгашти Тоҷиддин Пирзода пас аз 7 моҳ сурат мегирад. Моҳи майи соли равон бо як дастури Бонки миллӣ раҳбарияти муваққат ба ин бонк ҷорӣ карда шуда буд ва он замон Тоҷиддин Пирзода аз ин бонк канор рафта буд. қарор буд раҳбарияти муваққати Тоҷиксодирот Бонк вазъи молиявии буҳрони ин бонкро ба эътидол орад. ҳоло бо бозгашти Тоҷиддин Пирзода низ ҳадафи аслии садорати ин бонк ҳамакнун бозпас гардониндани амонатҳо ва дигар ӯҳдадориҳои бонк дар назди муштарионаш аст. Тоҷиксодирот Бонк пас аз фарор расидани буҳрони молӣ ва кам шудани интиқолҳои пулии муҳоҷирони корӣ ба мушкил дучор шуд. Нахуст ин бонк дар пардохти ӯҳдадориаш дар назди муштариён ва дигар корхонаву идораҳои кишвар ба мушкил дучор шуд. Пас дар моҳи майи соли 2016 Бонки миллии Тоҷикистон бо як дастури худ ба ин бонк раҳбарияти муваққат ҷорӣ кард то вазъи молиявии бонкро ба эътидол орад. Абдулло Ашуров буд ки гузориш медод. Тоҷиксодирот Бонк яке аз бонкҳои сермуштарии Тоҷикистон буда маоши пизишкон, омӯзгорон ва дигар кормандони ниҳодҳои давлатӣ аз тариқи ҳамин бонк пардохт мешавад. Аммо аксари муштариёни бонк тӯли як соли ахир барои гирифтани маош сарсону саргардонанд ва соатҳои дароз назди банкоматон навбат мепоянд. Аз иқтисоддони тоҷикистонӣ Константин Бондаренко дар як тамоси телефонӣ пурсидем ки оё хотимаи мудирияти муваққатии Тоҷиксодирот Бонк маънии беҳтар шудани вазъи молии онро дорад? Судя по тому, что назначен предыдущий руководитель, бо таваҷҷӯҳ ба баргардонидани раҳбари пешчини бонк ба вазифа метавон хулоса кард ки ҳадаф зинда нигоҳ доштани банк аст. яъне ислоҳоти амиқ дар фаъолияти банк пешбинӣ намешавад. то кадом ҳад вазъи Тоҷиксодирот Банк ва бонкҳои дигар беҳтар мешавад, ҳанӯз баҳогузорӣ кардан барвақт аст. инро танҳо метавон аз рӯи хизматрасонии бонкҳо ба муштариён натиҷагирӣ намуд. агар бонкҳо хадамоти хуб ба роҳ монанд ва пули муштариёнро сари вақт бидиҳанд ва онҳо ба амонаташон дастрасӣ дошта бошанд, он вақт метавон гуфт вазъи бонкҳо беҳтар шудааст. Это может служить некоторым индикатором оздоровления. Константин Бондаренко иқтисоддони тоҷик суҳбат мекард. гузориши комилро дар бораи Тоҷиксодирот Бонк дар вебсайти озодӣ.орг бихонед. шаби 11 декабр муҳоҷири тоҷик Саёд Шералиеви 25 сола даргузашт. ӯро 4 соли пеш афроди ношинос дар Русия латукуб карданд ва гурдаҳояш осеби сахт дид. муҳоҷирати корӣ ба Русия дар баробари он ки вазъи иқтисодии хонаводаҳоро дар Тоҷикистон беҳтар мекунад, аммо паёмадҳои манфӣ ҳам дорад. садҳо мавридҳое сабт шудааст ки муҳоҷирони тоҷик ё дар ғурбат ҳалок шуданд ва ё саломатиро аз даст доданд. Шодмон Ятим, хабарнигори Радиои Озодӣ, мегӯяд пайвандони ҷавон то рӯзи охирин барои зинда монданаш талош карданд. як муҳоҷири тоҷики 4 сол пеш аз тарафи афроди ношинос дар Русия латукуб шуда гурдаҳояш сахт осеб диданд. шаби 11 ба 12 декабр даргузашт. Саёд Шералиев зодаи ноҳияи Восеъ 25 сол дошт ва рӯзҳои охир дар маркази трансплантология ё пайвандсозии гурда дар шаҳри Душанбе табобат мегирифт. Абдулло Шералиев, падари Саёд, мегӯяд охирин дороияшон манзили сохтмони худро ба гарав гузошта аз бонк қарз гирифт то фарзандашро муолиҷа намояд, аммо ба ҷое нарасид.
дар маркази илмии пайвандсозии узв ва бофтаҳои инсон дар шаҳри душанбе ки Саёд он ҷо бистарӣ буд, вазъи ӯро вазнин арзёбӣ карда буданд. Саёд танҳо бо гемодиализ зиндагӣ дошт ки нақши гурдаро муваққатӣ иҷро мекард. ӯ ниёз ба пайванди гурдаи сиҳа дошт ки амали он 48 000 сомониро ташкил медод. ба гуфтаи наздикон тобистони соли ҷорӣ Саёдро дубора ба Русия барои табобат бурданд ва як гурдаи хоҳарашро ба ӯ дода буданд ки дар пайи анҷоми номуваффақи ҷарроҳӣ гурдаи нав низ кор накардааст. дар Русия бино ба ҳисобҳо аз 1 то 1.5 миллион муҳоҷир аз Тоҷикистон кору зиндагӣ мекунанд. ҳар сол дар ин кишвар садҳо шаҳрванди Тоҷикистон ба иллатҳои мухталиф аз олам чашм мепӯшанд ё бо осебу маризиҳои гуногун ба ватан бармегарданд. Шодмон Ятим, Озодӣ, Душанбе. барномаро идома медиҳем. акси як шоири тавонои қирғиз дар пули коғазӣ бо арзиши 200 сомро ки Бонки Миллӣ соли оянда ба муомилот ворид мекунад, баъзе сокинони Қирғизистонро ба ғазаб овардааст. Дар пули нав чашмони шоири маъруф Алиқул Осмонов андаки каҷ ва олус ба назар мерасад. акси Осмонов қаблан низ дар пули нақдинаи 200 соми қирғизӣ вуҷуд дошт ва масъулони Бонки Миллӣ мегӯянд дар пулҳои нав чеҳраи шоир тағйир нахӯрдааст ва ҳеҷ камбудие дар пули нав вуҷуд надорад. Кавимарси Ато гузориш медиҳад. бар асоси нақшаи Бонки Миллии Қирғизистон дар пулҳои нав ба истиснои хосиятҳои амнияти чеҳраи Алиқул Осмонов низ бояд каме иваз карда мешуд. аз ин пештар сокинон шикоят доштанд ки акс чандон рӯшан нест. барои ҳамин мо тасмим гирифтем ки ба нусхаи анъанавии таҳияи пул баргардем ва аксро дастӣ ҳаққоқӣ намудем. чеҳраи шоир дар пули нав воқеан ҳам равшантар шудааст, вале чашмонаш каме олус ё каҷ омадааст. чунин акс мардуми мушоҳидакорро ба хашм овард. аммо намояндагони Бонки Миллии Қирғизистон мегӯянд ки чеҳраи Алиқул Осмоновро иваз накарданд ва он айни акси пулҳои қаблӣ аст. аммо бо ин ҳам теъдоди афроди норозӣ аз акси нави Осмонов зиёд мешаванд. дар шабакаҳои иҷтимоӣ аксҳои танзомез пур шудааст. Ирина Камушкина, вакили парлумон, ки аз моҷаро огоҳ набуд, ҳатто ноогоҳона олус ё каҷ будани чашми шоирро ҳадс зад. баъзе тарроҳон шакли ислоҳшудаи пулро пешниҳод доранд. Здесь глаза немножко невнятные и видно, что... дар инҷо чашмонаш чандон равшан инъикос нашудааст. маълум аст ки пилки чашмон поинанд. мо пилкро каме боло ва чашмонро калонтар кардем. тавассути фотошоп ин корро анҷом додан мушкил нест, вале дар нармафзори сербер ё эксентро ки бонк маъмулан аз онҳо истифода мекунад, чунин имконият вуҷуд надорад. Программы узконаправленные. Бонки Миллии Қирғизистон пули навро чоп кардааст ва хоҳиши иваз кардани онро надорад. шурӯъ аз 1 январ мардум метавонанд аз пулҳои нав истифода kunand. феълан ниҳоди танзимкунандаи бозори асъор барои иваз намудани акси шоир нақша надорад. вале интизор меравад ки ҷанҷоли ба истилоҳ каҷӣ ё олусии чашми шоир аз байн нахоҳад рафт. бармегардем ба Тоҷикистон. олим ва ҳунарманди шинохтаи тоҷик Ҷурабек Назри 70-солагии зодрӯзи худро дар Душанбе дар иҳотаи шогирдон ва ҳампешаҳо таҷлил кард. шӯҳрати авҷи ин ҳунарманд бадаҳаи 70 ва 80 асри гузашта рост меояд ки бо шеваи хоси овозхонияш маҳбуби мардум буд. баъдан ҷанги шаҳрвандӣ боис шуд ки ӯ то андозае аз саҳнаи ҳунар канор биравад ва худро ба илм бибахшад. Амриддин Олимов дар пасманзари зодрӯзи ин марди ҳунар зиндагиномаи ӯро варақгардон кард. як ҷавонмарди тоҷик, як хифташа ҳунар, як хифташа илм. ҷавонмардона тоҷикона ҳунари илма ба пеш мебарад. пиёдаҷон ба пеш. ҷурабек Муродов, ҳунарманди маъруфи тоҷикӣ аз Хуҷанд, ба Душанбе ба табрики ҳамномаш омадааст. фаъолияти ҳудуди 50-солаи Ҷурабек Назриевро дар саҳна ин гуна тавсиф кард.
ҷурабек Назириев олим ва ҳунарманди шинохтаи Тоҷикистон 70-солагии мавлудаш ро таҷлил кард. солҳои 70 ва 80-уми асри гузашта аз маъруфтарин овозхонҳо дониста мешуд, ки бо шеваи хоси овозхонӣ ба таърихи ҳунари тоҷик ворид шуд. силсилаи шогирдонеро тарбия намуд, ки то ҳол дар саҳна нафарони матраҳ ҳастанд. маъруфтарини онҳо Ҷамшед Исмоил ва Қурбоналӣ Раҳмонанд. ҷурабек Назириев ҷуз овозхонӣ дар доираи илмӣ низ соҳиби обрӯи хос аст. ӯ дар пажӯҳишгоҳи шарқшиносии Фарҳангистони Улум фаъолият мекунад ва мудирии ганҷинаи дастхатҳоро ба ӯҳда дорад, ки ин мақомро аз ифтихороти худ медонад. ин китобҳо таврот солҳои 30 вориди ганҷинаи мо шуданд. аз назари замони хеле қадимиянд. ҷурабек Назирӣ овони мушкил нигаҳбони ин ганҷина буд ва ба қавли худаш ранҷи онро низ кашидааст. ӯро замоне ба ин муттаҳам карданд, ки дастхатҳои муҳимро фурӯхтааст. як суб буд, ки намояндаҳои идораҳои қудратӣ соли 90 чанд буд, ки яки вориди дафтари ман шуданд. бо қаҳри ғазаб мо ҳамон тавротҳои шуморо бинем, фалон кунем. хай гуфтам, ки ман таврот дорам. бачаҳо бисёр тунд омаданд. гуфтам, ки додарам биро берун, баъд ин даргоҳи адаб аст, бидро салом кун, баъд биё гапота бугӯ. баъд маҷбуршон кардам, ҳамон хелам кардан омадан. хай бурдам китобо ман нишон додам, гуфтам ҳамин. ҷурабек Назирӣ солҳои баъди ҷанги шаҳравандӣ ба хотири илм баромадашро дар саҳна камтар кард, чунки замона ҳузури ӯро дар бахши ҳифзи ёдгориҳои хаттӣ тақозо мекард. ҷурабек Назирӣ 70-сола ҳанӯз ҳам дар саҳна аз ишқ мегӯяд. ҳанӯз ҳам осори Хоҷа Ҳофизу Ҳилоливу Рудакиву Камол дар тараннуми ишқ аз забони ӯ садо медиҳанд. ва акнун аз футбол мегӯем. Футболбози маъруфи португалӣ Криштиану Роналдо рӯзи 12 декабр дар Швейтсария туби тиллоиро ба даст овард. ҳамлавари дастаи Реал Мадриди Испания барои чаҳорум аст, ки туби тиллоӣ мегирад ва унвони бозигари беҳтарини солро ба даст меорад. чаҳорум туби тиллоии Криштиану Роналдо. футболбози португалӣ рӯзи душанбе дигарбора ҷоизаи мӯътабареро гирифт, ки ҳар сол ба беҳтарин футболбози ҷаҳон медиҳанд. бозингари дастаи Реали Мадрид туби тиллоиро солҳои 2008, 2013 ва 2014 низ ба даст овардааст. Роналдо яке аз муваффақтарин бозингарони футбол дар ҷаҳон аст. ӯ дар 54 бозӣ дар тими худаш ва мунтахаби Португалия 51 гол задааст. вале Лионел Месси ҳамлагари дастаи Барселона 5 дафъа ва як бор бештар аз Криштиану Роналдо тупи тиллоиро соҳиб шудааст. як ширкати питсапазӣ дар ҷопон дар сардиҳои зимистон роҳи нави расондани маҳсулоти худро ба муштариён пайдо кардааст. масъулони ширкат дар ин кор мехоҳанд аз кӯмаки гавазни шимолӣ истифода баранд ва ба омӯзиш додани ин ҷонвар аллакай шурӯъ намуданд. ба ин гавазни шимолӣ бурдани питсаи гармро ба мизоҷон омӯзиш медиҳанд. ин андеша ба сари яке аз раҳбарони муассисаи питсапазӣ дар шаҳри Исакари ҷазираи ҷопонии Ҳоккайдо омад. қуттиро бо маҳсулоти фармоишшуда ё дар пушти ҷонвар ва ё дар чана насб мекунанд. ӯ метавонад дар як соат то 80 километр бидавад. ба хусус ба ҳангоми барфпӯш будани роҳ ӯ босуръат медавад. таҷҳизоти муосир ба гавазн иҷозат медиҳад, ки ба макони лозима дуруст бирасад ва мизоҷон ҳам метавонанд наздик шудани питсаи фармоишшударо назорат кунанд. мо дар чанаҳо навигаторҳои GPS-ро насб мекунем. мизоҷон имкон доранд дар смартфону компютерҳояшон бубинанд, ки питсаашон кай мерасад. ширкати питсапазӣ ҳанӯз ба хулосаи ниҳоӣ нарасидааст, ки аз хадамоти гавазн ҳамеша истифода кунад ё на, аммо бо таваҷҷӯҳ ба он ки ҳавошиносон дар ҷопон зимистони сардро пешгоӣ мекунанд, чунин имконият вуҷуд дорад. бо нашри ин гузориш барномаи имрӯзро поён мебарем. хабарҳои бештарро дар вебсайти озодӣ.орг ва саҳифаҳои вижаи мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ бихонед. мо ҳамчунин наворҳои диданиро дар YouTube мегузорем. то барномаи фардо, худо нигаҳдор.